ассалому алайкум тамошобинони азиз, барои шумоён имрӯз 13 сар барраҳои элитая барои шумо пешниҳод мекунем. Яктаги лайкҳои зер кунтон, агар камин каналба меҳмон бошедон, агар обязательно каналба подписаться кунтон, чтобы ки бахабар шудан ба дӯстони азиз. Постоянно видео дар YouTube мешавад, аз шумо бехабар мемонтон дӯстони азиз. Баъд аз 3 рӯз 4 рӯз мебурад барои он ки ҳамон ба ҳамду даромадид подписация карда мордон, ҳамду патофтим шумо ҳамду YouTube даромадитонда биром намесад видео дӯстони азиз. Акун масъалаи барра ба гузарем. Агар барра 13 сар обшид дӯстони азиз, 6 донаш хушхор барра, ҳафта дигара солуқ барра. Общее количество 13 сар дӯстони азиз. Ҳамаша хурду хӯрокаш саломатиш зур, айни ҳол барраҳои ягон хел камбудиш нест дӯстони азиз. Ино синни солашон дӯстони азиз, синни солашон а 50 рӯза саркардагӣ то 4 моҳая дӯстони азиз. Ҳамаша хурду хӯрокаш зур, а пешаш, а қафош, ҳама тарафаш навро гирифтем. Тамошо кунтон, яъни а пуштошон дӯстони азиз. Ҳамаш молои думбадор барои сарова сар додан зур дӯстони азиз. Мана одамое ки ба нияти мол кардан агар бошад, агар марава дӯстони азиз. Ино оптум фурӯхта мешавад, як дона ду дона ба фикрам намефурӯшанд. Оптум нарх мемонем, агар пулатон расад харидор намоятон дӯстони азиз. бо нархи дастрас дар бозора медондон мехи нархунаво савдогорҳо чӣ хел мефурӯшанд, вообще қимат фурӯхтоста хулласи калом аз бозоранда 2000-3000 сомон фурӯхтост. Мана ихе баррои калонаша дӯстони азиз дар бозоро 3000 сомон гуфтост, минимум 2600-2700 сомон ба додосе. Мо ихе нарх намемонем дӯстони азиз, ҳама вақт мо бо нархи дастрас мемонем, чтобы ки гифтиги одам раҳмат шагуд, қимат харидам нагӯ дӯстони азиз. Ҳамон ба мо ҳама вақт бо нархи дастрас мемонем. Мана стойкаи дӯстон чӣ хел стойкадор барро хулласи калом. Пародаи афғоне ки машинский парода гибрид футосе, мана боз аназдик рафта мебинтон. Одамое ки бовар намекунанд, аммо одамо рафта мебинтон дӯстони азиз. Барраҳо ҳамаш андара гарда хулласи калом. Инҷанда а 50 рӯза то 4 моҳая дӯстони азиз, то 120 рӯзая хулласи калом. Ҳамаша хурду хӯрокаш зур. Адресои мо Хуҷанд, ноҳия Бобоҷон Гафуров дӯстони азиз. Как всегда ҳама вақт мо Бобоҷон Гафуров мебарорем дӯстони азиз. Видеоролика дар поёни экран номери соҳибаш ҳаст. Ҳамин номер ба занг мезанед. Агар харидори конкретне бошедон, агар харидор мекунед дӯстони азиз. масъалаи даставкаш ба гузарем. Агар даставкаш амин территорияи Хуҷанд бошедон, агар даставкаш ройгон ай дӯстони азиз. Агар шумо аз тарафҳои Душанбе тамошо кардастӣ бошедон, агар видеоролика тарафҳои Душанбе мумкин даставка мекунем. А гуфтаги нархҳомо зиёдтар ё камтар карда масъалаи даставкаш ташкил мекунад, соҳиби мол албатта дӯстони азиз. Акнун мегузорем масъалаи нарху навош ба дӯстони азиз. Оптум фурӯхта мешавад 1550 сомонӣ, боз камуту муомила дорад, плюс масъалаи даставкаш. Территорияи Хуҷанд бесплатни, аз тарафҳои Душанбе аз гуфтаги нархҳомо камака камтар ё зиёдтар карда масъалаи даставкаша ташкил мекунад, соҳиби мол албатта. ҳаматон ба то ҳаминҷаша тамошо кардаги будашон раҳмат. Яктаги лайкҳо эмонтон, агар меҳмон бошедон, агар обязательно ҳамин канал ба подписация кунтон. ҳаматон барои тамошо кардитон раҳмат. Подписчикони азиз.